салом алайкум ба ҳама ҳамватанони азиз. Имрӯз як хӯроки тезтайёр аз ҳамин маҳсулотҳо омода мекунем. Хоб рафтем. Хоб маҳсулотҳоро реза кардем. Қаламфури болгариро се тақсим кунем. Сеюм қисмиша истифода барем, яъне реза кунем. Аввал сковородкаро хушрӯ гарм кунем. Равғанро мерезем. Ман ҳамин қадар равған кифоя. Пиёзу бо болгарский перецу ҳасибчо илова мекунем. Бульён шидангиро. Ина ҳамин қадар бульён шуда басай. Помидора бо специя илова мекунем. Баъди иловаи ҳамаи маҳсулотҳо покиза биковем, монем бульён шидангиро. Помидор бульён шид, тухма илова мекунем. Помидори мо тайёр шид, тухма илова мекунем. Баъд аз иловаи тухм хушрӯ кофтан дар кор, бо плита монем бульён шидангиро. Баъд аз 5 дақиқа дидем дар гирдиш равған ҷамъ шудааст. ин равған ҷамъшудагиро мо бояд дар муваллинг бирезем, ки жидкӣ бад нашавад, равғанӣ бад нашавад, ки бисёр одам дар маъқул нест равғанӣ. Хоб болоша махкам мекунем. 3 дақиқа дига беста кифоя. Баъд аз 3 дақиқа хоб марҳамат, хӯроки мо тайёр. ҳамватанони азиз, хӯроки тезтайёри мо омода шид. маззаш бениҳоят бамаззай. такрор кунем, бисанҷед, тайёр кунем, истеъмол кардан биён оштон шавад. ҳаминро мехостам нишон кунам, ки хоб то бозид хайр.